ассалому алайкум дӯстони азизам, акасач хелен созаи хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хуша. имрӯз 8 май 2023 1000 рубл баробар ба 141 сомонӣ. дар имрӯзану бардуи азиз мошини майда рӯи кардагинестан. касере мефора мошинои фурӯшӣ тамошо кунам, бидроен дим канали мада тамошо кунен. заминои арзон рӯи кардагинестан, не ки хонаҳои имрӯза ай замин да арзон ай. гӯшкади шеринар хонаҳои амирӯза гап мезанам, ай замин да арзон ай. дута трактори фурӯшӣ астай, яка дай ноҳияи рӯдакӣ хонаи иҷора дар курай. хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи 5, ноҳияи фархор, ноҳияи восе ва шаҳри кӯлоб. квартираҳои кредит астай бардуи азиз. видеоро то охиша тамошо кун, мефаҳмӣ ки кана квартираҳои кредит дар кадом шаҳр ноҳия ай. ва бардуи азиз ду квартираи дига аз ноҳияи рӯдакӣ ай. қизиқи видео ҳам яке хонаи заминӣ ай 41000 сомон ва се комната квартираи 125000 сомон ай. бардуи ғарибам, шумо метавонед ки як хонаи заминиро 290000 рубл да бихарен ва се комната квартира 886000 рубл ай. ва дига чизои арзонам рӯи кардагам. видео имрӯзаро ба қизиқ то охиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумо да махул мешава. мисли ҳар вақте аддона лайкира бижиқен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. мерим акӯз тӯста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, пешай навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардоро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардоро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардоро фақат занг бизанед, ҳамаша шумо да мефаҳмонад. компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардуи азиз, мегзарем ба 1 миллион имрӯза ба чаячкидор навора сар мекунад. видеоро то охиша тамошо кунем. бардуи азиз, и видео зури бадайда хулоса. бардуи азиз, квартира десен қарордор дар ноҳияи рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, радиостансия мегуфтиянаш. духонага квартира дар 5 этаж, қарордора 72 квадратни метр ай. ремонти хона бардуи азиз чихеле ки дидесен 100% ай. салафани тангин қати пула биёр битеу бидро зиндагӣ ки ягон расход нак шеринар. бардуи азиз, мега ки ову свеч ҳастай уҷатор 100%, нархиш 206000 сомонӣ мега, арзон мешава бо. агар мошинои 2011 боша, болои суман битен мешава. бардуи азиз, ами соҳиби квартира гуфтагия ки агар дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтар квартира боша, алишам мекунам. ва бардуи азиз, ҳами ака бо дар ҳами ноҳияи рӯдакӣ ана як се квартираи фурӯшии дигарам дора. мақсад и квартирара дора, бояд се квартира дига дар ҳами ноҳияи рӯдакӣ дора. бардуи азиз, номеро телефонаш ҳастай, занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азиз, мегзарем ба 2 миллион имрӯза. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен ки хеле нархи наво фақат дар ами канали Саудотиҷӣ мебинеда. шерои нар бардуи азиз, срочни ай ами хона. срочна хона фши қарордор дар ноҳияи 5, наздики ҷума бозор, айраи калон 1 километр дур. 9 сотиқ заминай, 3 дар хона қати калидорш кардагӣ, 2 хонаш ремонт кардагӣ ай. бания бардуи азиз дар друнш ай, яъне ки ҳамомаш дар друн будай. овсвеч мега ҳастай уҷатор 100%, дар трезои нав часпондагӣ озбода сурат мебинен. хонаро бардуи азиз нав ремонт кардагӣ будай. қариби хона дар мактаб баниса наздик ай. и яка хонаро барои худаш тайёр кардагӣ будай. просто бардуи азиз мегам мефурӯшимаш, ана бояд дар Россия хона бихарам. нархи хона бардуи азиз 115000 сомонӣ мега. бовар ки беҳтарин нархае. занг бизанен, ҳозир бихаренаш. бардуи азиз, касе ки дар канали мо подписатсия кардагиен, раҳмат мегӯм. ва касе ки дар канали мо подписатсия кардаги нестен, бардуи азиз, форатон ки ами канал замин, хона, квартира, мошину арзон мисол бихарен, канал да подписатсия кунен. дӯстони азиз, уқа вақт хона намегирен, подписатсия раҷа кунен, зангулачара дар бологӣ монен. видеои нави шумо дар рафтан мегирен. ин кора бикунен бардуи азиз. подписатсия раҷа кунен, зангулачара дар бологӣ монен. тамом. ва бардуи азиз, касе ки замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки дар нами номерои WhatsApp мароӣ кунен. ма барои харидорора рекламаи зуруш мекунам.
дӯстони азиз, компанияке бузургӣ ва компанияке назараш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меоранд. Бардруи азиз, чӣ хеле ки дидесен мошиношон мошинои замонавӣ, мошинои киногиян. Хеле компания камай бардруи азиз. Ҳастай компанияви хеле мошинои фасон надоранда марда гори гуфтисам ва бардруи азиз нархша 7500 рубл гуфтак бугу. 7500 рубл. Агар ҳози занг бизанӣ бугӯй ки ман номероро ай канали ами бачаи ачкидор, ай канали саудутиҷӣ гирифтам бугӯй, мардак боре туда скидка мекуна. Ина бардруи азиз, я мошин ду мошин не, я 4-5 мошини дизела доранда мешини худаш мерава. бачаоча квартираҳои кредит омадем, хотири ҳамин квартираҳои кредит як доналай ки бепула биҷиқен. Суни азиз, квартираҳои фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, наздики птисафабрика. Дом 6 этажа мешава, сохтмонаш дар 2 этаж рафтисай. Об, свет, канализатсияи шаҳрӣ дора, ҳуҷҷатоша хидшон мекунанд, метан через нотариус давлатӣ мешава. Коллеҷ, мактаб, масҷид наздик бидай. Духонагаш квартираш бардруи азиз, яъне ки духонага 51 квадрата 180 000 сомон, сехонага квартира 70 квадрата 230 000 сомон. Харидор метавона 60% маблаға биспора, мондагиша бардруи азиз дар давоми сохтмон. бардруи азиз, ҳамин сохтмон 8 моҳ давом мекардай, мақсад 60% ана сума ҳози меспорӣ, мондагиша ҳар моҳ 8 моҳ ҳамин сохтмон давом мекунад. Дӯстони азиз, бардруи азиз, хай бо номерои телефоноша занг зада маслиҳат мекунен. ана чӣ хеле ки гуфтам, ду комната 51 квадраташ 180 000 сомон, се комната 70 квадраташ 230 000 сомон. Кредит бефоиза. Дӯстони азиз, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардруи азиз, аввали видеора гӯш карден накарден, гуфтам ки якада хонаи иҷора дар корай, ана ҳамура гап мезанам шеринар. Лайка фуромӯш накунед ки якада ай ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград боша хуб мешава. мега ай ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград боша бо зурайда, мақсад ам якада удобни бидай. хонаи заминӣ иҷора дар корайша. мақсад хонаи заминиро мегира, квартира мешина, яъне ки хонаи иҷора дар корайша. сумаш ай 500 то 1000 сомонира боша мешава. касе ки бардруи азиз ай ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград, мисол ай ҳамин тарафо хонаи заминӣ дошта бошен, ҳамин якада занг бизанен, хонатона иҷора битен. дӯстони азизам, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед, трактори фурӯширо гап мезанам. трактори фурӯшӣ истеҳсоли Беларусия, соли баромадаш 2007, сӯзишвориш саралка, 130 қувваи аспа дора, коробкаш механик, растамош кашидагия бардруи азиз, пулуки 4 корпуса дорад. дӯстони азиз, пулуки 4 корпуса доштай. адрес ноҳияи Рӯдакида қарор дорад. бардруи азиз, нархи ҳамин трактори фасон 180 000 сомонӣ мега. 180 000 сомон бардруи азиз. хай касе ки трактора мефаҳмед, ина номерои телефонош аст, бо занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азиз, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. касе тамошо кардеса, бига ҳоака тамошо кардесам, навора давомте. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Шафтолубоғда. 3 сотиқ заминаи 3 дар хона карда ки 2 хонаш ремонт доштаи зиндагӣ мекунӣ. аловхона, ҳезамхона оғил доштаи. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош қарор дора, фақат ба номад мекунӣ тамом. нарша бардруи азизам 110 000 сомонӣ мега. касе харидор бошем, бо гап мезанем мега. бардруи азиз, марҳамат. касе ки ай ноҳияи Фархорен, метавонем ки хонаи фасони хушра бихарем. номерои поёнгиш ватсапам дора. бачаҳо, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. бо як трактори фасони арзони киногӣ рӯй кардагиам. бардруи азиз, трактор бовар ки зурайда.
трактори фурӯшии 82 ана МТЗ экскаватора мега истеҳсоли Беларусия. соли баромадаш 1997, сӯзишвории саралка, мотораш 82 мега, коробкаш механик, документош ҳастай. Бардруи азиз, ай Москва овардаги мега ранги ами соат воре кор мекуна. бардруи азиз, аки трактора намефурӯхтана, просто зарур мондаги мега барои ҳаму фурӯхтесем. адрес бардро сентри Абдураҳмони Ҷомида қарор дора ҳами трактор. Абдураҳмони Ҷомира дар ҳами сентр шай. нарша бардруи азизам 160,000 сомон мега. харидор бошӣ бугӯ занг биза, бугӯ ки номерои ҳами канали Саудотиҷӣ гирифтам, шумо дабо арзон мекунане ки наршам зурай. бардруи азиз, хеле нархи навои хонаҳоро фақат дар ҳами канали Саудотиҷӣ мебинен. барои чӣ ки ма таҷрибаам зуроюх, таҷрибаи корум бисёр айда дӯстони азиз. дӯстони азиз, касе ки ай ноҳияи восеам бо диққат мара гӯш кунед. хонаи фасони хушои десен қарор дорад дар ноҳияи восе, қишлоқи Шобика, байни Кулобу Воседай. айраи калон бардруи азиз я 300 метр дурай. хонане ки ҷои зур дай дӯстони азиз, 10 сотиқ заминай, 4 дар хона қати калидорш кардаги, ремонтш коробкач хеле десен, бо беғарз ами 4 дар хона, 2 хонаи бараки дигарам дора. ов свеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. качай бизани 10-12 метрда овуш мебромадай. ҳуҷҷатҳои хона 100% дӯстони азиз, герди хона бетонш рехтагӣ, нарша мега ки 90,000 сомонӣ бугӯ. ина бардруи азиз беҳтарин нархе. пул мешид ҳози хидм мехаридамаш. бардруи азиз, касе ки мисол аз ноҳияи восе хона харе, номерои телефони поёнгиш ватсапам дора. занг зада 90,000 сомон бихаринаш. бачаё чаб хия кофе талха биза ки ба фикрам ховуд бурдесай. мегзарем ба наҳам эълони имрӯза. дӯстони аз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кулоб, тарафи ана Зарнигул гуфтагиай. шаҳри Кулоб, тарафи Зарнигул. 8 сотиқ заминай, 3 комната дора. бардруи аз яъне ки 8 сотиқ замин, 3 дар хона доштай. ремонташ коробкае мега дӯстони азиз. соҳиби хона маълумот додагиай ки ана я этажа, 3 дар хона, 8 сотиқ замин дар шаҳри Кулоб, тарафи Зарнигулда. нархша 41,000 сомонӣ мега. 41,000 сомон, бовар ки нархи зур. занг зада маслиҳат кунед. ана ки бачаё ча мегзарем ба даҳум эълони имрӯза. хаста набошӣ, бефара нашта бошӣ, як гапҳои мава лайкора биҷиқ шеринар. и квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, тарафи Чорух дарён гуфтагиай. 3 хонага квартира дар дим этаж қарор дорад, 35 квадратни метрай. домои пешна квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки квартира дар ҳолати хуб қарор дора, мега қарибиш да мактаб ва садиқ наздикай. дӯстони азиз, нархиш 125,000 сомонӣ мега. беҳтарин нархае. 3 хонага 125,000 сомон. оли бисёри бардро комментарияда менависанд ки кошке ки да душанбе мешид ҳози мехаридамаш. хай дӯстони азиз, бардро ако, додаро, апао, модаро, ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза. аз куҷое ки тракторҳои фурӯшӣ рӯй карданд, чӣ хеле ки дендита трактори фасон буд, аз куҷое ки хонаҳои заминӣ, чӣ хеле ки вакада хонаи иҷора дар кор буд, аз куҷое ки квартираҳои фурӯшии хонаҳои заминӣ чизе ки рӯй карданд. дӯстони азиз, ман ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам, фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. аз куҷое ки бардрои азиз хона ё квартира мисол замин намондам, бифаҳмем ки ай ҳамуҷоҳо мада рӯй накардисан. бехафагида мардагуре. ولی بسیار می‌نویسن که از اینجا مثال خیلی خانه نموندی، از اینجا مثال زمین نموندی. بردروی عزیزم اپاشکو مادرو از کجایی که نموندیسم التماس مرا درست بفهمین. ای همونجا ما درویی نکردیسن. اگر نمی‌د چیو خمی رکلام میکنیمش. به تشویق سونی عزیز. خیلی خیلی ود ویدیوی امروزه انا باوری دارم که معقول تان شد. اگر معقول شده باشد سونی عزیز برای دستگیری کردن ما، برای پیشروی کانال ما، خاطر همین اچکیای ما
як дона лайкиро бижиқен ва касе дар канали мо меҳмоне хоҳиш мекунам ана бисёро тамошо мекунена ана подписатсия намекунем уқа вақтона намегира шероинар каналда подписатсия раҷиқиден зангулачара дарологи монед вақти ма видеои нав кардам видеои ма мисол шумо дар рафтан мегирад дӯстони азиз хай ана бо як бор дига раҳмат мегум барои подписатсиятон раҳмат мегум барои лайкотон раҳмат ки иқа дастгирӣ мекунена дар комментария фигурои беҳтаринтона менависен мо бовар ки комментариҳои шуморо мехонам ана ҳастай гапҳои қабеҳ мезананд ҳастай бардорое ки гапҳои хуб мезананд ҳамон бардорое ки гапҳои хуб мезананд ҳамвода раҳмат мегум ва гапҳое ки ганда мезананд буда мо коре надорем да. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ва бардорои азиз агар ягон кас реклама замин хона квартира мошин дошта бошед метавонед ки дар ҳамин рақамҳо дар ватсапш binavисен ман барои харидороро рекламаи зуруш мекунам. ия бардорои азиз канали Саудутеҷеӣ ҳастай канали бачаи ачкидор агар форатон ки канали дуюми маро тамошо кунен канали дуюма бардорои азиз дар комментария закрепич кардагием ҳамҷа нигоҳ кунен ана Сауду ТВ биромадагиай мошинҳои фурӯшӣ нависагиай ҳамуда бидорем подписатсия кунен ва касе то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 звездара binavисен. имрӯз бардорои азиз камтар вақтам хуш бид настроениям бид камкам барои шуморо шухӣ кардам зиндаву сарбаланд бошем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.